Оҷонси зиддифасоди Тоҷикистон аз сокинон хостааст, ки барои ифшои хавфи амалҳои коррупсионӣ дар чаҳор ниҳоди умдаи давлатӣ кумак кунанд. Мақомоти Оҷонсӣ рӯзи 16 январ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, профилактикаи Вазорати умури дохилӣ, нақлиёт, Кумитаи ва сохтмон аз моҳи феврал то апрели имсол идома хоҳад кард. Манбаъ афзуд, ба ин хотир аз ҷомеаи шаҳрвандӣ даъват мешавад барои ошкор кардани хавфи амалҳои коррупсионӣ дар Вазорати Кумитаи мазкур аз ҷумла сатҳи баррасии муроҷиатҳо, шаффофияти фаъолият, сомонаи интернетӣ ва амсоли онҳо маълумот ва пешниҳодҳои худро ироа кунанд. Як сол қабл раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон дар дидор бо масъулони Оҷонсии назорати давлатӣ, молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ин чаҳор сохтори давлатиро сахт фасодзада унвон карда буд. Аз ин пеш Оҷонсии зиддифасод моҳи августи соли гузашта фаъолияти Вазорати молия, маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ, рушди иқтисод ва Вазорати меҳнату шуғли аҳолӣ ва Кумитаи давлатии сармоягузориро санҷиш карда буд. Таҳлили хавфҳои коррупсионӣ барои Оҷонсии зиддифасод салоҳият ва вазифаи нав аст, ки тибқи як қарори ҳукумати Тоҷикистон дар поёни соли 2016 тасвиб шудааст. Тоҷикистон дар шохиси ришвахории созмони шаффофияти байналмилал ё Transparency International дар мақоми 152 ва дар яке аз зинаҳои поёнӣ қарор дорад. Ба гуфтаи масъулони ин созмон, далелҳо нишон медиҳанд, ки ришвахорӣ дар Тоҷикистон васеъпаҳн шуда